салом, як хабар. муҳоҷире ки дар Россия чанд рӯзи пеш 3 кӯдакро аз сӯхтор наҷот дод, тоҷик будааст. Сайбали Шарипов, тоҷик ва шаҳрванди Тоҷикистон, 16 сол инҷониб дар Екатеринбурги Россия кору зиндагӣ мекардааст. бегоҳи 14 май, вақте ки аз харидори дору бармегашт, садои имдодталаби кӯдаконро аз хонаи оташ гирифта шунидааст. ӯ дар аввал як кӯдакро наҷот медиҳад ва баъд мефаҳмад ки дар хона боз ду кӯдаки дигар низ ҳаст. Шарипов боз ду маротибаи дигар худро ба оташ партофта кӯдакони боқимондаро ҳам наҷот мебахшад. Сайбали Шарипов гуфтааст, коре ки ман анҷом додам қарзи худ медонам ва агар ҳар касе ки ба ҷои ман мешуд ҳамин гуна рафтор мекард. бо тарофаи суперқувва аз Зедмобайл интихоб дар дасти туз. Дар ихтиёри ту 9 суперқувва аст ки тибқи хоҳиш метавон пайваст кард. гигабайтҳо, дақиқаҳо, паёмакҳо ва ҳатто обуна ба ZTV. тарофаро бо хости худ бисоз, суперқувваро пайваст кун. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.